ҳафтаи равон дар роҳҳои нақлиётгарди ҳудуди вилояти Суғд, шаҳру ноҳияҳои Исфара, Панҷакент ва Масҷоҳ боз 3 садамаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ба қайд гирифта шуд. дар натиҷа 3 нафар ба ҳалокат расидааст. Хабар медиҳад бозрасии давлатии автомобилӣ. ин лаҳзаҳо наворҳо аз садамае ки дар ҳудуди ноҳияи Масҷоҳ ба вуқӯъ пайваст дастраси мо гашт. Санаи 24 июн дар километри 350 шоҳрои Душанбеи Хуҷандчаноқ, ҳудуди деҳаи 40 солагии дилварзини ноҳияи Масҷоҳ боз як ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг 2 оиларо муттаҳамзада кард. Ронандаи автомошини тамғаи Opel Zafira Суҷуатов Иноят Ҳусейнович, соли таваллудаш 1961, истиқоматкунандаи маҳаллаи Ҳоҷӣ Амирови ноҳияи Масҷоҳ, ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти ноҳияи Масҷоҳ дучори садама гардида аз чоҳрох ба бероҳа баромада чапа шудааст. дар натиҷа дар баробари ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштани ронанда ва як нафар мусофири дигари сабукрав Хайринисо Охуноваи 42 сола сокини ноҳияи Масҷоҳ ҷароҳати ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ хатарнок бардошта дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад. Мусофири дуюм ки ӯ низ зан мебошад, баъди як рӯзи ҳодиса дар беморхона ба ҳалокат расид ва вазъи саломатии ронанда ҳам чандон хуб нест. Сабаби ҳодисаро гурӯҳи фаврии тафтишотӣ ба нуқси техникии ногаҳонӣ пайдо кардани автомошина рабт медиҳад. Аниқтараш чархи воситаи нақлиёт кафидааст ки боиси мувозинати идоракуниро гум кардани ронанда мешавад ва аз сабабе ки бо суръати баланд нақлиёт ҳаракат мекард, ронанда Иноят Суҷуатов бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста аз уҳдаи идораи нақлиёт намебарояд. Садама риштаи умри 2 нафарро канда фарзандони онҳоро аз меҳри модарӣ маҳрум сохт.